26 апрел дар шаҳри Душанбе ҷаласаи Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он роҳбарияти федератсия ва аъзои Кумитаи иҷроия ширкат карданд. Дар ҷаласа масъалаи рафти иҷрои протоколи мулоқоти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ба масъулони соҳаи футболи мамлакат аз 3 феврали соли 2025 омодагии тими мунтахаби миллии Тоҷикистон барои бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027, натиҷаи иштироки дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2025 дар Арабистони Саудӣ, омодагии дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, футзал, футбол, бонувон, дастаи якачини то 23 сола дар бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё барои солҳои 2025 ва 2026, инчунин дигар масъалаҳои ҷорӣ баррасӣ гардиданд. Тибқи қарори ҷаласаи Кумитаи иҷроия, роҳбарони лигаҳои футбол, департаменту шуъбаҳои федератсия барои андешидани чораҳои иловагӣ ҷиҳати иҷрои босифати нақшаи татбиқи протоколи мулоқоти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ки бо масъулони соҳаи варзиш аз ҷумла раисони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, роҳбарияти як қатор вазорату идораҳои мамлакат аз санаи 3 феврали соли 2025 вазифадор гардиданд. Раиси дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе Шорух Саидзода иброз намуд, ки имсол дастаи футболи занонаи Истиқлол таъсис дода мешавад, ки дар Лигаи бонувони Тоҷикистон ширкат хоҳад кард. Раиси дастаи вахш Зайнулло Шарифзода бошад дар навбати худ қайд намуд, ки бо дастгирии сарпарастон имсол дар Бохтар майдони нав бо чамани сунъӣ бунёд карда мешавад, ки он ҷо ҳамаи дастаҳои занона ва кӯдаконаи минтақа бозиҳои худро доир мекунанд. Инчунин ҳайати мураббиёни дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон вазифадор карда шуданд, ки ҷиҳати омодагии мақсаднок ва таъмини баромади бомуваффақ дар бозиҳои интихобӣ ва иҷрои вазифаи роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2027 тадбирҳои мушаххас андешанд. Баромади мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон дар ҷоми Осиё, ки дар Арабистони Саудӣ баргузор шуд, бо муваффақият хонда шуда ба роҳбарияти даста барои ноил шудан ба натиҷаи назаррас дар ҷоми ҷаҳон вазифаҳои мушаххас дода шуданд. ҳамзамон назди дастаҳои миллии футзал, мунтахаби олимпӣ то 23 сола ва якачини бонувон вазифаи баромадан ба қисмати ниҳоии ҷоми Осиё гузошта шуд. Дар фарҷом аъзоёни Кумитаи иҷроия суолу пешниҳодҳои худро ироа карда, кори ҷаласа ба поён расид.